салом бинандаҳои азиз, ба хотири таъмину суботу оромӣ, осудагии рӯзгор ва тинҷиву осоиштагӣ дар хонадони шумо нашри навбатии барномаи милитсия ҳомии ҷомеа. Бо шумо Мавлонзода Ҷамшед. кормандони раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ чанд рӯз қабл бо гирифтани ахбороти оперативӣ фаъолияти пинҳонкоронаи шабакаи трансмиллии Нашаҷалобро, ки аз шаҳрвандони хориҷӣ иборат мебошад, ифшо ва аз ин гурӯҳи Нашаҷалоб тавонистанд наздик ба 50 килограмм мухаддароти нави ҳашиш мусодира намоянд. майёри милитсия Эҳсон Абдуллозода дар ин хусус гузориш омода намудааст. мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор яке аз самтҳои асосии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба шумор меравад. вазорати корҳои дохилӣ бо мақсади ошкор ва дастгир намудани қочоқчиёни ин маводи заҳрогин ба таври ҳамишагӣ коркартҳои оперативии ҷустуҷӯиро роҳандозӣ намуда аз интиқол ва паҳншавии ғайриқонунии воситаи нашадор пешгирӣ ва бо ин роҳ солимии ҷомеаро то андозае ҳифз менамояд. дар натиҷаи коркартҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ки бо маҳорату малакаи баланди касбӣ аз ҷониби кормандони раёсати кофткови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ амалӣ карда шуд, як шабакаи интиқолдиҳандаи воситаи нашадор ки кишвари моро ҳамчун кишвари транзитӣ мехостанд истифода баранд, ошкор карда шуда ба фаъолияти ҷинояткоронаи онҳо хотима бахшида шуд. зимни пайгирӣ ва назорати оперативӣ аз ҷониби кормандони раёсати кофткови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дар дидбонгоҳи ноҳияи айнӣ шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон Карякдиев Зикрулло Маҳмадқулович соли таваллудаш 1985 сокини вилояти Баткент ҳамчун гумонбар дар интиқоли миқдори махсусан калони воситаи нашадор дастгир карда шуд. зимни кофткови воситаи нақлиёти номбурда тамғаи БМВ аз махфигоҳи махсус дохили зарфи сӯзишвории газӣ 85 бастаҳои бо скотчи рангашон зард печонида дарёфт карда гирифта шуд. дар натиҷаи ташхис муайян карда шуд ки воситаи нашадори мусодирашуда нави ҳашиш буда вазни он 49 килограмму 106 граммро ташкил медиҳад. зимни пешбурди чорабинии оперативии тафтишотӣ муайян карда шуд ки Карякдиев Зикрулло ин миқдор воситаи нашадорро ба воситаи ҳаммаслаконаш аз ҷумҳурии исломии Афғонистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намуда мехост тавассути вилояти Суғд ба ҷумҳурии Қирғизистон интиқол диҳад. 24 километр мерид гуфт, боро ҳамун ҷоҳай гуфт. сон рафтам боро гирифтам. гуфтаги ҷош сурат партиф ман ваба сурат видео. сон ҳам видео ёфта рафтам бора торики ёфта рафтам бора гирифта омдам се қопча действительно айни ба фронт додам ки ман карам проверка карам ёфтанам бора. барои муайян ва дастгир намудани дигар ҳаммаслакони ин гурӯҳи трансмиллии Нашаҷалоб чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ идома дорад. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон Карякдиев Зикрулло тибқи талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд низ бо доир намудани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ чеҳраи Нашаҷалоберо ошкор сохта аз оқибати зараровари мухаддарот ҷомеаро ҳифз намуданд. Нашаҷалоб сокини ноҳияи Фархори вилояти Хатлон буда мехост наздик ба 7 килограмм воситаҳои нашадори афён ва ҳашишро дар вилояти Суғд ба фурӯш барорад, аммо тири ӯ хок хӯрда ба дасти милитсия афтод. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши ҳамкоронамон. шаҳрванд Асоев Самандар Ҳурматуллоевич соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ноҳияи Фархори вилояти Хатлон дар ба фурӯш баровардани 1 килою 130 грамм афён ва 5 килою 503 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш гумонбар аст ки вазни умумии мухаддарот 6 килою 633 граммро ташкил медиҳад. дидаву донистда даст задан ба муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор сарнавишти гумонбаршуда Самандар Асоевро дигаргун сохт. акнун ӯро зарур аст подоши амалӣ ҷиноятиро бинад. мухаддароти аз ӯ мусодирашуда бо роҳи қочоқ ворди Тоҷикистон шудааст. айни ҳол дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд аз рӯи кирдори ҷиноятӣ бо дастрасии талаботи моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва барои муайян кардани шахсияти ҳамшарикони гумонбаршуда равона шудааст ки алоқамандии онҳо дар амалӣ гаштани нақша ҷиноятӣ ҷой дорад. дар ноҳияи Шоҳмансур милитсия як ҳолати авбоширо ошкор намуд.
як гурӯҳ ҷавонону ноболиғон миёни ҳам муноқиша намуданд ки як нафар аз зарби корд ҷароҳат бардошта бистарии беморхона гаштааст. сироҷдин шакурӣ оиди ин муноқиша гузориш медиҳад. аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохили як дар ноҳияи шоҳмансур ҷинояти авбошии ошкор ва гумонбарони он дастгир карда шуданд ки мутаассифона ду гурӯҳ наврасон байни ҳамдигар муноқиша намуда дар натиҷа якеро ба воситаи корд маҷрӯҳ намуданд. зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки санаи 24 майи соли ҷорӣ тақрибан соати 13:30 гумбаршаванда қаламдоров мусоҷон шӯҳратович санаи таваллудаш 2004 сокини шаҳри ваҳдат деҳаи шаҳристон аз рӯи маслиҳати пешакӣ мухторов шералӣ орифович, раҳимов нозим азаматович, бозоров абдуҳошим абдуманнонович ва боймуродов юсуф икромович сокинони шаҳри душанберо барои содир намудани ҷинояти авбошӣ ба кӯчаи савдои ноҳияи шоҳмансур бурдааст. модам ҷамъ кардем 10 кас шитем дар маршруткаи 15 рафтем ба ЖД рафтем раҳматҷон қатъи 7-8 нафар одамош будам. якум колчара буровар раҳматҷон синма давид маро майбарм колча доштем буровардам сириш кардам. ман рафтааст ман корро гирифтам бо онрои нему рафтам гапзанӣ гуфтам верем ки ҷанг шуд майятша як колча дадам аҷои ҳуҷсат гурифтем. аз ҷониби дигар шаҳрванд зурбеков ҷаҳонгир анварович санаи таваллудаш 11 октябри 2003 сокини шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур кӯчаи мастонгулов бо ҳамроҳии худ шаҳрвандон ҳакимов фаридун маҳмадсаидович санаи таваллудаш 2005 ноболиғ раҳматҷони аҳмадҷон ҷобиров шукрулло шамсуллоевич санаи таваллудаш 2005 истиқоматкунандаи ноҳияи варзобро оварда байни ду гурӯҳ муноқиша сар зада якдигарро мавриди латукӯб қарор доданд. ҳангоми муноқиша гумонбаршаванда мухторов шералӣ бо истифодаи корди дар дасташ буда 3 маротиба дар қисмати қафои пои ҷобиров шукрулло зарба зада ба ӯ ҷароҳати ҷисмонӣ расонидааст. Соломат гуфт ки аҷур аст бурай рафтем 10 кас ҷамъшдани рафтем 15 штем чӣ рафтем ҷади вокзал рафтем табои каш меган ки меган колча буровар ман ва аҷурама колчагара гирифтем ва бачара як колча дадам тамом. вобаста ба ҳолати мазкур айни замон нисбати мухторов шералӣ тибқи талаботи моддаи 237 қисми 3 ва моддаи 110 қисми 2 ва нисбати дигар иштирокчиёни муноқишаи мазкур тибқи талаботи моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. риоя накардани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд боиси он гардид ки як нафар ноболиғ даст ба ҷиноят занад. боздошт гардида дар 5 ҳолати ҷинояти дуздии гумонбар буда асосан аз дохили воситаҳои нақлиёт ва аз мағозаҳои шаҳрвандон маблағ ва дигар молу маҳсулотро ба яғму мебурд. шарҳи ин ҷиноятҳои содирнамудаи гумонбар дар гузориши навбатӣ. агар дар оилаи ашхоси бемасъулият ва дар муҳити носолим тарбия ва ба воя расидан яке аз омилҳои асосии ҷинояткор гардидани фарзандон ба шумор равад, омили дигари дур аз маърифату одоби инсонӣ мондани наврасон ин бетарафии ҷомеа мебошад. мутаассифона имрӯзҳо даст задан ба кирдорҳои хилофи қонун барои бархе як одати муқаррарӣ гардидааст. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри левакан дар натиҷаи фаъолияти оперативӣ дар пайи аризаи сокинони шаҳри мазкур оиди аз ҷониби шахсони номаълум дуздида шудани маблағҳои пулӣ маводҳои ғизоӣ як нафар ноболиғ соли таваллудаш 2006ро ки пештар гузаштаи ҷиноятӣ дорад бо гумони даст доштан дар дуздии моликияти шаҳрвандон дастгир намуданд. гумонбаршуда сокини шаҳри левакан буда дар 5 ҳолати ҷинояти дуздӣ даст дораду ин кирдорҳои ҷинояткоронаашро дар ҳудуди шаҳри левакан содир намудааст. усули дуздиҳои гумонбаршуда шикастани тирезаҳои нақлиёт ва мағозаҳои шаҳрвандон ва дохили он гашта ва аз дохил дарёфту тасарруфи пули нақд ашёҳои қиматнок ва маводҳои ғизоӣ мебошад. боздошти гумонбаршуда барои идома наёфтани кирдори ба ҷомеа хавфнок аз ҷониби кормандони милитсия мусоидаткунанда бошад ҳам мақомоти милитсия аз шаҳрвандон даъват ба амал меоранд ки дар ҳифзи моликияти шахсӣ бепарво набошанд ва ҳатман аз чораҳои бехатарӣ муҳофизатӣ кор гиранд. ман бо муддати 4 суд шудаам. баъд аз осудшудан баромада ва боз ба 5 ҳолати дуздӣ даст задаам. нисбати ноболиғ НМ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон
оғоз карда шуда, тафтишот пешакӣ идома дорад. дар шаҳри Истарафшан кирдори ба ҷомеа хафноки 3 нафар занеро ошкор намуданд ки ба амали нангини дуздӣ даст зада нафосати зан модарии худро доғдор сохтанд. дуздиҳо дар ҳудуди бозори марказии шаҳри Истарафшан ба қайд гирифта шуда баъди муроҷиати ҷабридагон ба милитсия ошкор шуданд. оиди чапдастиҳои модару духтар ва нафари сеюм дар гузориши ҳамкоронамон тамошо кунед. вонамуд кардани худ ҳамчун харидор ва пасон пинҳонӣ аз чашми фурӯшанда ки ба хизматрасонӣ мизоҷон банд буд услуби дуздиҳоест ки милитсияи шаҳри Истарафшан ба зани 57-сола ва духтари 29-солааш истиқоматкунандагони ҷамоати деҳотӣ зарҳалоли шаҳри Истарафшан нисбат медиҳад. онҳо дар тасарруфи 2 адад телефон гумонбар мебошанд. من پسرم با من پاتینگا گرفته بودم نمیدونم یک چشمم غلطیده میگه کار شده بخشش کن. فقط تلفن گرفته شما؟ ها فقط تلفن. چیکار کردی تلفن؟ فروختم پول در کار شد. ҳудуди латтабозор макони дуздиҳо буда телефонҳои мобилии тамғаи Samsung A13 ва Redmi 9A ки соҳибкорон дар дохили дукон гузошта дар пайи хизматрасонӣ буданд аз ҷониби гумонбаршудаҳо тасарруф шудааст. дуздиҳо дар як вақт содир нашуда фосилаи байни онҳо 1 ҳафта мебошад. аввал модар ба дуздӣ иқдом намудааст ва баъдан духтар кирдори модарашро такрор менамояд. که در بیستاده بودم پشتم گرداندگی بود نکسن و هم تو در آمد و هم تو چهار زمان این خریدار بار میبیند پتا من وقتی ایستادم معامله کرده یعنی برفت اینجا گرفته که من ندیدم نکسن تلفنم من اینجا بیستادگی بود اینجا با بار بود اینجا با مقدار بار خالی کرده بودم گرفت من گشتم معامله کرده گسیل کرده بعد از اون تلفن میگرفتم هم تو آمده بینم бо муайян шудани кирдори ба ҷомеа хафнок хафи идомаёбӣ дуздиҳо аз ҷониби гумонбарон хотима ёфт. ба ҳамин монанд раста ва роҳрафҳои дохили бозор макони дуздиҳо барои зани 49-сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти чорбоғи шаҳри Саравшан гардид. гумонбар шуда бо истифода аз услуби классикии дуздӣ санаи 11 май ҳолати бепарвоии зани 55-соларо истифода намуда сумкаи ӯро тасарруф менамояд. дар дохили ҷузудон 4300 сомони пули нақд, гӯшвори тиллоӣ, шиносномаи миллӣ ва як адад корти бонкӣ мавҷуд будааст. милитсия нагузошт ки гумонбаршуда аз даромади ғайриқонунӣ хушҳолӣ намояд. баъди муроҷиати ҷабрдида дар натиҷаи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дуздӣ бо изи гарм ошкор ва зарари расонда шуда барқарор гардид. дӯст доштан, эҳтиром кардан, ба қадри ранҷу заҳмат ва меҳру муҳаббати модар расидан қарзи инсонии ҳар як фарзанд аст. мутаассифона имрӯз дар ҷомеа нафароне ёфт мешаванд ки ба ин ҳама заҳмату бедорхобиҳои модар нарасида боз модаронашонро озору азият медиҳанд. гузориши навбатӣ нисбати як нафар модарозор омода гардидааст. аз ҷумла дар асоси муроҷиати волидайн шаҳрванд абдураҳимов диловар илҳомович санаи таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи шаҳри душанбе кӯчаи раҳмон набиев дастгир карда шуд. зимни санҷиш муайян гардид ки номбурда пайваста ба нӯшидани машрубот машғул шуда дар ҳолати мастӣ волидайни худро озор медодааст. чунончи санаи 3 майи соли ҷорӣ тахминан соати 9 абдураҳимов диловар боз дар ҳолати мастӣ ба манзили истиқоматиаш омада бо падару модари худ муноқиша намуда тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон кардааст. ҳамзамон ба амр ва талаботи қонунии кормандони милитсия итоат накарда дар ҳолати мастӣ нисбати дигар атрофиён низ бо алфози қабеҳ даштном дода боиси халалдор гаштани оромии шаҳрвандон гардидааст. ман аз падару модарам бахшиш мепурсам ки вақти масҷида хафа кардаги бошунашонам. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати абдураҳимов диловар барои вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва модарозориву итоат накардан ба талаботи қонунии кормандони милитсия маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда бо мақсади чораҷӯӣ ба суд ирсол карда шуд. суд дар навбати худ нисбати номбурда ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона рӯз татбиқ намуд. мутахассисони сароясати хадамоти давлатӣ оташнишонӣ ҷиҳати пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор дар бозорҳо ва нуқтаҳои хӯроки умумии шаҳри бухтар, ноҳияҳои ҷайҳун ва ҷалолиддин балхии вилояти хатлон корҳои фаҳмондадиҳӣ ва санҷиширо доир намуданд. гузориш дар ин бора.
дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва нақша чорабиниҳои сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ мусоидат бо раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти хатлон бо назардошти гармшавии ҳаво ва пешгирию афзоиши ҳодисаҳои сӯхтор дар бозорҳо ва нуқтаҳои хӯроки умум аз ҷониби кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ гурӯҳи корӣ ташкил карда шуда барои тафтиш ва гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба дуруст истифода кардани таҷҳизоти барқиву газӣ ва риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор дар бозору нуқтаҳои хӯроки умуми шаҳри Бохтар, ноҳияҳои Ҷайҳун ва Балхӣ корбарӣ намуданд. имрӯз дар бозору марказҳо ошхонаву тарабхонаҳои ҳудуди вилояти Хатлон баҳри таҳкими бехатарӣ аз сӯхтор корҳои фаҳмондадиҳӣ ва пешгирии ҳодисаҳои нохуш сӯхтор хусусан дар ҷойҳои тайёр намудани хӯрок баҳри таҳкими бехатарӣ аз сӯхтор баллонҳои газ ки дар ҷои номуайян ва бархилофи таработҳои қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор гузошта буданд бартараф карда шуд. дар рафти пешбурди корҳои профилактикии оташнишонӣ маълум гардид ки баъзе аз фурӯшандагони нуқтаҳои хӯроки умум ва соҳибкорони бозор нисбат ба риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор хунукназарӣ зоҳир намуда бо сабаби риоя накардани қоидаҳои истифодабарии зарфҳои гази моеъ ё худсарона аз меъёр зиёд насб кардани онҳо дар нуқтаҳои фурӯш хатари сарзадани сӯхторро ба миён оварданд. дар натиҷаи ошкор намудани ин намуди қоидавайронкуниҳо бо мақсади пешгирӣ аз сӯхтор ва барои дар оянда ба миён омадани ҳамин гуна ҳолатҳо аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ як қатор чораҳои зарур андешида шуд. аз шаҳрвандон ва соҳибкорон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад минбаъд талаботҳои қоидаҳои бехатари зидди сӯхторро риоя намуда зарфҳои газои моеъе ки аз стандарти давлатӣ гузашта нашудааст истифода набаранд. ҳангоми иҷрои ин нақшачорабинӣ аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ зиёда аз 6 адад зарфи гази моеъ ки бархилофи талаботи қоидаҳои техникаи нигоҳдорӣ ва истифодаи зарфҳои гази моеъ васл шуда буд ошкор гардида аз дасти фурӯшандагони бозор мусодира карда шуда барои пешгирии қоидавайронкуниҳо аз ҳар яки онҳо оид ба дигарбора дар чунин ҳолат истифода накардан забонхат гирифта шуд ва пасон зарфҳои газӣ ба дасти соҳибонаш баргардонда шуданд. ҳамватанони арҷуманд, дар фарҷоми барнома хоҳони онем ки дар рӯзгоратон ҳамеша адолату амният пойдор бошад. хайр, тансияту хонаобод бошед.